Тоҷикистон диёри мардумони соҳиби илм, мазраи файзбору ҳосилхез ва сарзамини пурфайзу бобаракат аст. Ин ҷо ҳар гулу гиёҳ пуртароват ва шифоӣ, ҳар намуна маҳсулоти ғизоӣ фоидаовар ва ҳар қатра обаш ҷонбахш аст. Дастурхони тоҷикӣ пурҳикмат асту пиромунаш макони лутфу меҳрубонӣ. Лоиҳаи мазкур бо дастгирии барномаи озуқавории ҷаҳонии Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон дар доираи стратегия оид ба тағйироти иҷтимоӣ ва рафтор амалӣ мегардад. Истарафшан яке аз шаҳрҳои қадимаи на фақат Тоҷикистон, балки ҳатто Осиёи Марказӣ аст, ки як замоне Курушкада ва баъдтар Уротепа ном дошта ва ҳамеша ин шаҳр маркази тамаддун, маркази илму фарҳанг ва рушди санъату ҳунарварӣ буда. Имрӯз барномаи лаззати хони Тоҷикистон аз шаҳри бӯстонии Истарафшан бароятон тақдим мешавад. Ҳамроҳи мо бошед ва бубинед, ки мо якҷоя бо меҳмони барнома чӣ ғизои болаззатро бароятон таҳия мекунем. Дар ғизопазӣ ҳама чиз муҳим аст, аммо аз ҳама муҳимтар ин, фикр мекунам, тоза будани дастҳо аст ва шустани дастҳо. Мо аз ин чиз оғоз мекунем ва баъдтар хоҳем гузашт ба ҷое, ки ғизо барои шумо тайёр мешавад. Мо инак дар ҷое, ки бояд ғизоро тайёр кунем, ҳозир ҳастем ва меҳмони имрӯзаи мо ҳастанд Шамсиддин Насриддинов, фудблогер ва як нафари бисёр машҳур, ошпази бисёр машҳур ва на фақат дар Тоҷикистон. Ёдрас мешавем, ки лаззати хони диёр ин лоиҳа дар доираи барномаи озуқавории Созмони Милали Муттаҳид оид ба тағйирёбии иҷтимоӣ ва рафтор пешниҳод мешавад. Хуб, Шамсиддин, бозам дуруд. Ташаккур мегӯям барое ки хеле заҳмат кашидем. Умедворам, ки як чизи бисёр хуб, як ғизои бисёр солим ва ҳам ғизо аз миёни ғизоҳои бисёр маъруф барои бинандаҳои мо тайёр мекунед. Чӣ тайёр мекунем, Шамсиддин? Имрӯз хӯроки якум бисёр хӯроки қадима дар вилояти Суғд мебошад. Номи ин ғалладон ҷавҳарӣ мегӯянд. Ҷавҳарӣ. Номи таом бошад ҷаварӣ. Ҷаварӣ. Бале, номи ғалладона ҷавҳарӣ, номи хӯрок ҷаварӣ. Бисёр хӯроки хушлаззат ва фоидаовар барои организм мебошад, тайёр мекунем. Мебинем, ки инҷо гӯшти гов ё гӯсфанд? Ҳам гӯшти гов ва илики гӯсфанд ҳастанд. Яъне ки ҳардушо омехта мекунем? Бале. Сабзӣ, пиёз, картошка ва кабудӣ ва яъне ки сабзавот, хуб, равған, барги ғор ва мебинем, ки ва инҷо хушбӯйкунанда. Хушбӯйкунандаҳо. Бале. Ва нахӯдам илова мекунем ва Нахӯд. Мош. Ҳатман, бале. Хуб, фикр мекунам, ки ин нахӯди сабзам илова Ин мекунем. барои хӯриш, баъд хӯриш тайёр мекунем барои Баъдтар хӯриш тайёр мекунем. Бале. Чӣ хусусияти шифоӣ дорад ҳамин ғизое, ки шумо гуфтем, ҷаварӣ? Ин ҷавҳарӣ бисёр ба беш аз гӯшт бисёр дар таркибаш микро, макроэлементҳо ва сафеда бисёр мебошад. Хуб, бисёр аҷоиб. Барои организм бисёр фоидаовар аст. Дар ин таом нахӯд ҳаста. Бо дар фасли тобистон фасоли сафед мегӯянд. Лӯбии лӯбии сафед. Сафед, бале, лӯбии Ба он сафед илова мегӯянд, баъд мекунем. ба ям илова мекунам. Мош ҷавҳарӣ бисёр серғизо ва фоидаовар ба организм мебошад, илова карда мешавад. Ин дар минтақаҳои дигар ҳам вомехӯрад намунаи ҳамин ғизо, Асосан ҷавҳарӣ? дар вилояти Суғд бисёр таом мекунанд, дар ҳар ҳафта дар хона омода мекунанд. Аз хурдакӣ, аз хурдӣ бо ин таом калон шудагӣ мегӯем. Дар вилояти Суғд асосан ман худам ҳозир дар тарафи Душанбе кор ва фаъолият дорам. Дар Душанбе тайёр мекунанд. Бисёриҳо дар ҳайрат мемонанд, ки дар ошхонаи тоҷикӣ ин намуд таом ҳам ҳаст, гуфта мепурсанд. Дар вилояти Суғд асосан бисёр тайёр карда мешавад. Шумо ин ғизоро берун аз кишварам дар кадом як озмунҳо чизо тайёр кардед ё не? Ман ина дар Таиланд тайёр карда будам. Хуб, чӣ хел қабул кардам? Дар Таиланд соли гузашта якумин ошхонаи тоҷикӣ бо номи Душанбе кушода шуд. Ман рафта барои мардуми Таиланд хӯрокҳои тоҷикӣ зиёда аз 20 намуд омода карда ва ин чунин ин хӯрокро дар он ҷо муаррифӣ карда будам. Беҳтарин. Хуб, бинандаи азиз, бояд гуфт, ки Шамсиддин ошпази касбӣ аст ва ҳамин нозукиҳои ҳунара ва яъне ки технологияи тайёр кардани ғизоро дар донишгоҳ омӯхтааст, ҳамин тавр? Бале. Аз рӯи ихтисосан шумо технолог ҳастед? Технолог. Воқеан ҳам, чизе ки технолог тайёр мекунад, фикр мекунам, ки он ҳатман ҳам хушмаза аст ва ҳам ба манфиат аст. Биё, шурӯъ мекунем. Мебинам, ки дар алов тайёр мекунем, не? Бале, дар аввал тайёр мекунем. Аввал аз реза кардани гӯшт ва сабзавот сар мекунем. Баъде ки реза кардем, ҳамаашо Мепазем. Бинандаои азиз, мо ба тайёр кардани ғизо шурӯъ мекунем ва баъди чанд сония, умедворам, ки баъди он ки дастпӯшҳоро Шамсиддин ба даст кардан, мо шурӯъ мекунем ба тайёр кардани ин ғизо бо номи ҷаварӣ. Аз чӣ шурӯъ мекунем, аз тайёр кардани? Аз реза кардани гӯшт. Чӣ хел бояд реза кунем? Ман дар ин ҷо гирифтам илики гӯсфанд, камтар гӯштам дорад, ина майда реза мекунем, бо илик ва гӯшт тайёр карда мешавад. Вақте гӯшти гӯсфанду гов якҷоя мешавад, ин маззааш гум намешавад, на? Не, болаззаттар мешавад. Болаззаттар мешавад. Шамсиддин, асосан ғизоро, масалан, ошпазҳо дар хона, занҳо бештар ба он машғул ҳастанд. Бале. Аммо касби шуморо, ихтисоси шуморо дигарон чӣ хел қабул карданд, хонавода, наздикон? Аз хурдӣ шавқи маро падару модарам диданд ва ба назди устодам, ҳангоме ки 13-сола будам, ба шогирдӣ додам. Дар давоми 14 сол кор ва фаъолияти ошпазиро дорам. Дар айни ҳол 28-сола мебошам, уже аллакай ними умр дар ҳамин касб кор карда истодам. Ва идомаи зиндагиам мехоҳед, ки ба ошпазӣ пайваст бошад? Албатта, бале. Ин касби бисёр даромаднок аст, ошпаз будан? Ман намедонистам, ки бо ҳамин кор, бо ҳамин касби худ ман дар оянда дар зиндагии худ зиндагӣ мебарам ва бо шавқ, уже шавқ зиёд шуд ва зиндагиам бо ҳамин касб. Касби хеле хуб аст, касби бисёр дар ҳама даркор аст, дар ҳама ҷо даркор аст. Дар панҷ давлат рафта кор кардам, ба ҳама ошпаз лозим аст. Барои ҳамин касби хеле хуб. Панҷ давлат ин Тоҷикистон? Тоҷикистон, Туркия, Таиланд, Қазоқистон ва Ӯзбекистон. Ва Ӯзбекистон. Яъне ба ҳайси ошпаз дар кадом як ошхонаҳое? Бале. Шумо онҷо шогирдо ҳам дорем, ба фикрам? Шогирдам дорем, бисёртар барои таҷриба рафта. Чизе онҳо аз шумо ёд гирифтанд, чизе шумо аз онҳо ёд гирифтед? Барои таҷрибаи хурд рафта дар дигар давлатҳо. Хуб, Шамсиддин, чӣ тавсия медиҳед шумо барои гуногунрангии ғизо? Масалан, субҳ, шом, нимрӯзӣ хонохоҳ инсонҳо бояд чизе истеъмол кунанд ва ҳар қадар ғизо гуногунранг бошад, ҳам қадар ба организм манфиат дорад. Бале. Не, чӣ тавсия медиҳед? Масалан, дар субҳ бештар чӣ ба манфиат аст барои ҷисм, организм? Барои русишка гӯям, каша мегӯянд. Аз ҳамин, аз хурдӣ, аз давраи хурдӣ ба мо ҳар саҳар каша бо шир дода калон кардагӣ. Мавзӯи хӯроки солима дар давоми 3 сол омӯхта истодаам. Бисёр сабзавот, тармева ва ҳар рӯз дар таом ё дар нисфирӯзӣ, ё дар шом одам бояд хӯроки якум истеъмол кунад. Шамсиддин, баъд дар мавриди гуногунрангии ғизо гуфтем ва бибинед, ҳоли мардум бештар ба ғизоҳои тезтайёр одат карданд. Чӣ бояд кард, ки мардум ба инаи ҷавҳариву, намедонам, ғизоҳои миллӣ рӯ биёранд? Бисёртар ба волидайн, аз волидайн худошон барои бачаҳошон бисёртар хӯрокҳо дар хона худошон тайёр кунанд. Ҳозир бисёриҳо уже одат кардан дар ресторан ё дар ягон кафеҳои махсус обеду, нисфирӯзию шом кунанд. Ҳамин ҳаракат барои солим истеъмол кардан, ҳаракат кардан дар кор, барои бисёртар дар хона худошон таом тайёр карда, аз маҳсулотҳое, ки дар давлати мо ҳаст, ҳамаш бо бе иловаи ягон намуд химикатҳо ҳастанд, ҳамаш сабзавоту меваҳо ҳамашон тару тоза мебошанд, аз ин истеъмол кунанд. Хуб, ғизое буд, ки шумо дар куҷое тайёр кардед ва, масалан, мардуми он кишвар бисёр ҳайрон шуданд? Буд ин гуна ғизо? Чӣ буд? Дар Грузия барои як интернациональный компанияи калон хӯрок тайёр кардам, мантуи тоҷикӣ ва оши тоҷикӣ буд. Ва он меҳмонҳо аз Ирон, Россия, Армения, аз дигар давлатҳо, як ҳашт намуд давлат буданд. Бисёр оши тоҷикӣ бисёр ва онҳо дар давлатҳои Осиёи Марказӣ бисёр вай карданд, мантуи ош бисёр дӯст медоштанд. Ошу тоҷикӣ ва мантуи тоҷикӣ бисёр тайёр кардам, қоил шуданд, хӯрданд, таъриф карданд. Соли гузашта дар Тоҷикистон меҳмонӣ кардем, бисёр шодшон омад. Беҳтарин. Хуб, бинандаи азиз, шумо аллакай эҳсос кардед, ки Шамсиддин гӯштро қариб ки ҳамаша як хел пора карданд, қариб ки як андоза аст ва умедворам, давомаша мебинем, ки чӣ мешавад. Давомаш чӣ мешавад, Шамсиддин? Акнун ҳозир пиёзу сабзӣ реза мекунем ва пухтани хӯрок шурӯъ мекунем. Алова бадтар бояд гирон кунем, не? Бале. Алови оташи зиёд дар кор аст ё ки не? Оташи зиёд, бале, оташи баланд. Ина дар, масалан, ҳамон плитаҳои барқӣ низ тайёр кардан мумкин аст? Дар хона, бале, дар Чӣ сир дорад, Шамсиддин, ки вақте ки дар алов тайёр мекунем, хушмаззатар меояд ва чойрам, агар аҳамият дода бошед, вақте ки дар алов меҷӯшонем, маззааш дигар мешавад? Чӣ сир аст инҷо? Ба фикри ман, ҳамин аз хурдӣ мо бо оташ хӯрда калон шудагӣ, маззаи очагӣ мерасад, маззаи кӯдакӣ мерасад. Барои ҳамин Маззаи алов, маззаи чӯб мерасад, барои ҳамин хӯрок болаззаттар барои мо менамояд. Ва новобаста аз он ки баъзан дар чой камакак бӯи дуд ҳам меояд, вале ҳамин чиз боз лаззати бештар медиҳад воқеанам. Бале. Хуб, мо бо Шамсиддин Насриддинов суҳбат дорем, фудблогер, ва дар соли 2024, агар хато накунам, аз рӯи версияи Ассотсиатсияи блогерони Тоҷикистон беҳтарин фудблогер дар Тоҷикистон дониста шуданд. Хуб, дар Русияам ба фикрам, ки якду бор ҷои дуюмро гирифтед, не? Бале. Чӣ пухтед он ҷо? «Молодые ножи» дар телеканали «Пятница» ва дар шоу кондитерӣ дар телеканали «Суббота» финалист шудам. Дар он ҷо се намуд хӯрок буд: хӯроки гӯштӣ, баъд дар як коробка чие ки ҳаст, ҳамона тайёр кардан ако буд, баъд якумаш аз бӯяш фаҳмида хӯрок тайёр кардан ако буд. То финал рафтам, ҷои дуюм гирифтам. Ин супоришошон мисли имтиҳони дохилшавӣ ба донишгоҳи тиббӣ будааст, бисёр душвор аст. Яъне аз рӯи шумо аллакай ба ин ҳад дар ин самт усто шудаем, ки аз бӯи ғизо, аз бӯи маҳсулот мефаҳмед, ки чи аз таҷриба. Аллакай дар мавриди бӯи сирпиёз чӣ? Ман медонам, ки ин бисёр фоидаовар аст. Шумо ҳам дар ғизоятон истифода мебаред? Дар ҳар як таом. Шикоят намекунанд, ки баъд бӯи безеб дорад? Не, дар вақти зирбонидан, чеснока зирбонида, баъд обша андозен, агар буш наменамояд. Хусусиятҳои шифоияш чӣ мешавад? Меистанд. Меистанд. Хуб, боз чӣ аст ба назари шумо дар дастурхони мо, ки бисёр фоидаовар аст, вале мардум кам истифода мебаранд? Чӣ аст? Дар вақти зимистон турб хело фоидаовар аст. Хуб, дар зимистон фақат ё ки ҳамеша? Дар вақти зимистон бисёртар ҳаст. Бисёртар. Ман умедворам, ки ҳар як чие, ки дар ҳамин фасли худаш ҳаст, дар фасли сол мебарояд, бисёртар истеъмол кунем. Дар зимистон бисёртар хурмо ёдаш бисёра, турб ёд омадомади баҳор, чие ки нав буромад аз аввали баҳор, ҳамн чие ки фасли худашда мебарояд. Алафҳо, мисли алафҳои баҳорие, ки пайдо мешавад, шумо бо он алафҳо ҳам ягон чӣ тайёр мекунед? Бале, албатта. Чӣ, масалан, ғизо бо алафҳои баҳорӣ тайёр кардан мумкин аст? Ранги умоче ки шумо гуфтен, дар баҳор хӯроки баҳорона мебошад, бисёр бо алафҳои кӯҳӣ тайёр карда мешавад. Баъд дар тарафи ноҳияи Темурмалик рафта будем, дар аввал аввали баҳор оши тупа тайёр мекунанд, бо асосан дар гиёҳҳои кӯҳӣ, фақат гиёҳҳои кӯҳӣ меандозанд. Шумо вақте ки бо ғизои, масалан, алафҳои табиати Тоҷикистон ғизо тайёр мекунед, дар бораи хусусиятҳои шифоии он, дар бораи истифодаи он маълумот доред? Яъне кадом алафа бояд истифода бурд дар хӯрок, ина медонед хуб, не? Ошпаз бояд донад ҳамин чизро? Ман ба шумо як эксклюзив мегӯям. Хуб. 2 сол мешавад, ки Тоҷикистон аз мехоҳам Тоҷикистонро полный пурра пурра ябо бинам. Соли гузашта 15 шаҳри калонтарини Тоҷикистон рафтем. Бо гиёҳҳо, бо алафҳо шинос шуда истодам. Мефаҳмам аз калонҳо, аз бибӣ, аз калонсолон мепурсам, ки ин намуд гиёҳ чи аст, барои чӣ фоидаовар аст, барои чӣ истифода бурда мешавад. Ва дар оянда мехоҳам китоби худ дар бораи, як сборник дар бораи Тоҷикистон навишам ва хушбӯйкунандаҳои худро дар Тоҷикистон бо гиёҳҳои тоҷикӣ оғоз кунам. Бинандои азиз, ана ҳамин гуна вақте ки шумо касби худро дӯст медоред, кӯшиш мекунед, ки дар он касб пеш биравед. Шамсиддин на фақат ошпаз, балки ҳатто Шамсиддин мехоҳад, ки дар мавриди ғизоҳои манфиатовару ғизоҳои миллии тоҷикӣ, ки бо истифода аз ҳамин гулу гиёҳҳои табиати зебои Тоҷикистон тайёр мешаванд, ҳамин гуна як хушбӯйкунандаҳоро ҳам тайёр кунад, ва ин сирф бренди инфиродӣ хоҳад буд. Ҳамин тавр нест? Ва фикр мекунам, ки дур нест он рӯзе, ки аз дигар ҷо ин гуна хушбӯйкунандаҳоро, ки аз гулу гиёҳҳои табиати Тоҷикистон тайёр шудааст, фармоиш медиҳанд, зеро ки ино ҳам барои сиҳатӣ манфиат доранд ва ҳам фикр мекунам, ки ғизои шуморо бисёр хушмазза мекунанд. Ва ин дар ин идея кӣ баротон кӯмак мекунад? Ягон кӯмак дар кор ҳаст ин ҷо ё чизе аз ҳама душвор чӣ аст? Чизи душвор, ман худам ки технолог, муҳандиси технология ҳастам, фақат ҳозирашда ҳамин сол бояд маълумот ва Сум ҷамъ кунем барои оғоз кардани ин лоиҳа. Пули бисёр дар кор аст барои ин? Не, мерасад. Барое ки худи сафар кардан, Тоҷикистонро тамошо кардан, инам вақт дар кор аст ва таври Шамсиддин гуфтанд, ки пул дар кор аст. Ва ине ки ба умеди кадоме аз сарпарастон ё касе, ки дар лоиҳаи шумо кӯмак кунад, ба умеди онҳо ҳастед ё ки худатон танҳо мехоҳед анҷом диҳед? Не, агар сарпарастон бошанд, бо кор тезтар оғоз мешавад. Барои ҳамин кор карда истодаем, ки барои ягон сарпараст ба мо ё ин ки ёбем, ё ин ки корро мо пештар равем, худамо сар кунем. Боз ин корро касе анҷом надодааст? Не. Бо гулу гиёҳҳо, яъне ки тайёр кардани хушбӯйкунандаҳо дар тайёр Тоҷикистон накарда? Ҳоло нест. Нест. Хуб, умедворам, ки моро онҳое тамошо карда истодаанд, ки ин гуна имконият доранд ва метавонанд, ки як ҷавони хаёлбофии рангин доштаро, як ҷавони ошпазро дастгирӣ кунанд дар ин самт. Ва фикр мекунам, ки ин тиҷорат ва ин ине ки ин стартап натиҷаи бисёр хуб медиҳад. Хуб, давоми ғизои мо чӣ мешавад? Акнун ҳамаша реза кардем, сар мекунем ба оғози хӯрок. Ҳам хеле реза кардем, ки фикр мекунам, ки гӯё ки бо ҷадвалу бо чи аст, қалам. Воқеанам, саломат бошед, беҳтарин. Акнун алова мекунему ба тайёр кардани хӯрок сар мекунем. Бинандаи азиз, қисмати дигар ин гирондани оташ аст ва мо ин корро анҷом медиҳем. Шумо дур наравед ва давоми ғизопазии мо, давоми пухтупази ҷаварӣ бисёр ҷолиб хоҳад буд. Бинандаи азиз, хӯроке, ки дар алов тайёр мешавад, дар оташ тайёр мешавад, мазза ва лаззати дигар дорад ва инро, фикр мекунам, шумо ҳазорҳо бор таҷриба кардед. Ва мо ҳам аллакай алова гирон кардем, ба қавле, ва акнун Шамсиддин идома медиҳад. Ёдрас мешавам, ки мо ҷаварӣ тайёр карда истодем ва яке аз ғизоҳое, ки дар вилояти Суғд, дар ин минтақа хеле хеле маъруф аст ва на фақат мардуми маҳаллӣ, балки ҳатто ҳар нафаре, ки аз сайёҳон, аз нафарони дигаре, ки инҷо ворид мешаванд, аз таъми ин ғизо ҳаловат мебаранд. Хуб, Шамсиддин, чӣ кор мекунем дар идома? Деги мо гарм шуд, акнун равған илова карда, гӯшта мезирбонем аввал. Дар ин кадом намуди равғана истифода мебарем, муҳим аст, Шамсиддин? Равғани растанӣ истифода мебарем. Равғани растанӣ. Дигар равғанҳо, масалан, бо равғани зағир ё бо равғани, масалан, пахта ин чиз тайёр намешавад? Бо равғани пахта тайёр карда мешавад, бо равғани зағир не. Зағир камтар маззаи талх дорад, барои тайёр кардани ош хуб, барои тайёр кардани ин хӯрок намешавад. Намешавад, бале. Бале. Хуб, мо умедвор ҳастем, ки як ғизои бисёр хушмаззаам тайёр мешавад ва баъдтар Шамсиддин ваъда карданд, ки як хӯриш ҳам тайёр мекунем ва умедворам, ки инам бисёр хушмазза бошад. Равғана метаспонем. Аввал илики гӯсфанда зирбонда мегирем. Намак ба он ҷо илова намекунем, не? Не, намак дар охир, ҳангоме ки мош ва ҷаварӣ мекафад, баъд равған илова карда мешавад. Ҳангоме ки хӯроки мошдор тайёр мекунем, намак фақат баъди кафидани мош илова карда мешавад. Агар мо дар аввал намак илова кунем, ага мош кафиданаш қиин мешавад, душвор. Дидед, бинандаои азиз, ҳар як кор боз ба қавле тов ё асрори худаша дорад. Аммо масалан, мо фикр мекардем, ки ҳангоми тайёр кардани гӯшт ҳатман бояд, ки барои хушмазза шудан бояд намак зад, аммо Шамсиддин мегӯяд, ки на, ина баъдтар мо анҷом медиҳем. Бубинем, ки чӣ мешавад баъдтар. Акнун гӯшта мезирбонем. Бисёр ҷолибам ҳаст, бисёр. Шамсиддин, масалан, ғизоҳое ҳаст, ки, масалан, бегӯшт низ тайёр карда шавад? Масалан, кадом ғизо ба назари шумо, ки ҳам фоидаовар бошад, ҳам аз маҳсулоти арзонтар, аз заминҳои худамон ва ҳам бе истифодаи гӯшт? Ҳастанд хел ғизо? Бе истифодаи гӯшт, ошхонаи миллии тоҷикӣ бе гӯшт тасаввур кардан қариб ки душвор аст. Масалан, оши тупа ҳаст ку? Оши тупа ҳаст, бале. Дар вақти баҳор бо алафҳои кӯҳӣ оши тупа тайёр карда мешавад. Баъзеҳо қурутову шакаровам бо гӯшт тайёр мекунанд. То кадом андоза аз нигоҳи шумо, ҳамчун як ошпази касбӣ, ҳамин чиз дуруст аст? Дар вақти зимистон гӯштдор қурутоб бисёр лазиз аст, дар вақти ҳавои гарм бисёр бо хӯриш. Ин аз нигоҳи донишҷӯ гуфтани ҳастем, ки дар Бале, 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 вазбин аст. Вазнин аст? Дар тобистон бо гӯшт қурутоба хӯрем, вазбин барои организм мебошад. Не, ман мехостам фаҳмам, ки воқеан ба ҳамин ғизоҳое, ки ҳазорҳо сол тайёр шуда омадаанд, чизе илова кардан. Масалан, ҳамеша мо қурутоб ва шакарҳоро дар деҳа ёд дорем, ки бегӯшт буд, аммо яке дидем, ки гӯштдор пайдо шуд. Ҳамин гуна фантазияҳо ғизоҳои моро камакак вай намекунанд, бемаззатар намекунанд? Дигаргун мекунам маззаи худаш бо бегӯшт, бо дар ҳолати оригиналӣ гӯем. Дигар хел аст. Дигар хел, бале. Дар бибиҳои мо, очаҳои мо дар хурдӣ бисёр хеле хушбӯйкунандаҳои ҳархеле, ки ҳозир баромадагӣ, илова намекарданд. Хӯрокҳо болаззат буд. Бо дигар ҳар як чи илова намекарданд, хӯрокҳо мехӯрдем аз чор панҷ намуд сабзавоту гӯшту бо ягон намуд алаф гӯем, агар хӯроки болаззат тайёр карда мешуд. Ҳозир бошад, агар бисёр соусҳо илова мекунанд ё бисёр хушбӯйкунандаҳо ё бисёр приправаҳое, ки глутамат натрия истифода мебаранд, ва илова мекунанд, ки барои организм зарар. Бале. Шумо аз он соусҳо дар ғизоҳои миллӣ аслан истифода намебаред, не? Барое ки ман намебинам дар мизи тайёркунии ғизо ҳама гуна соусҳое, ки илова бошанд. Хуб, Шамсиддин, ҳаст ғизое, ки шумо худатон онро фикр кардаед? Бисёр. Дар ресторан, ҳангоме ки как шеф-повар кор мекунам, мисли шеф-повар кор мекунам, бисёр хӯрокҳои нав эҷод кардан дар кор. Ва ба онҳо номам мегузоред? Бале, бисёр. Асосан барои хӯрокҳои субҳона бисёр хӯрокҳои аврупоӣ, ба мисли аврупоӣ, аз худ ягон ихтироъ карда мебароем. Масалан, ягон тиша метавонед барои бинандаои мо гӯед, ки чӣ аст, ки шумо худатон фикр кардаед онро ва чӣ ном доранд? Бисёртар рецептҳое ҳастанд, ки ман инчунин мегӯям, бисёртар рецептҳое ҳастанд, ки як чи илова кунед ва аз они шумо мешавад. Масалан, худе ки омлет гирем, ага сир андозем, дига намуд мешавад, бо помидор кунем, ага бо дига мешавад, бо занҷабил кунем, ага бо дига намуд мешавад. Ҳар як чи ки ами сабзавот ё ягон чи аз худ бо таби дили худ илова мекунем, гӯем, ки рецепти худтон аст. Яъне ки дар фикри патентӣ кардани ин ихтироъ нестед шумо, не? Бале. Ё ҳастед? Не. Ин бигзор барои ба касе маъқул шуд, шумо онро баргашта тайёр мекунед. Бале. Хуб, буд ҳолатое, ки ба касе ғизо тайёр кардем ва барояш маъқул нашуд, гуфт, ки э, Шамсиддин, ман тамоман дигар чиро интизор будам ва шумо чӣ пухтед? Ин гуна ҳолатҳо буд? Дар таҷриба ҳоле набудем. Набуд, ё шояд буду ба рӯятон нагуфтанд, намедонам, не? Шояд, намедонам. Ба ҳар сурат, баъзе инсонҳое ҳастанд, ки онҳоро, яъне ки ҳайрон кардан бисёр душвор аст. Яъне онҳо ҳар чизе агар хеле лазизам хӯранд, ошкор намекунанд, ки масалан хеле лазиз буд, ва намегӯянд, ки шумо аз мо беҳтар тайёр мекунед. Хуб, вале ба ҳар сурат, яъне фантазия дар ғизоҳо, тавре ки Шамсиддин гуфтанд, иҷозат аст ва шумо метавонед чизеро илова кунед ва ин аллакай ғизое аст, ки аз рӯи фантазияи шумо тайёр шудааст. Хуб, ҳанӯзам гӯшт, ҳам гӯшти гӯсфанд ва ҳам гӯшти гов, бенамак зирбонида мешавад. Ва ҳоле агар аҳамият дода бошед, Шамсиддин пиёзро нагузоштанд, ба дег ворид накарданд, дар ҳоле ки бисёриҳо баъди равғана доғ мекунанд, гарм мекунанд, аввал пиёзам мепартоянд. Чӣ сир дорад, ки шумо ин корро накардед? Аввал худи гӯшта нағз то сурхшавиша бирён карда мегирем, баъд пиёз илова мекунем. Агар ҳозир пиёза илова кунем, агар гӯшт сурх намешавад. Ҳамихел аст? Бале. Дидед, бонувони азиз, аввал гӯшта бояд шумо сурх кунед. Ва ман мегӯям, ки барои чи ҳамеша гӯштҳое, ки шумо тайёр мекунед ё аксаран тайёр мекунанд дар хонаҳо, камакак сахттар аст. Яъне маълум мешавад, ки асрораш ҳамин гуна будааст. Яъне фарқ дорад миёни ғизоҳо, тафовут аст, кадом ғизоро аввалтар аз ҳама ворид кунем ё кадом маҳсулотро аввалтар аз ҳама ворид кунем. Ҳамин ҳам маълум мешавад, ки муфид аст. Баъди сурх шудани гӯшт мо пиёзу сабзиро якҷоя илова мекунем. Марҳамат. Ҳоли картошка, ки бо ҳамин усул чоркунҷа майда реза карда шудааст, ҳоли ворид нашудааст ба дег. Мо фақат пиёз ва сабзиро бо ҳамин тартиб реза кардем ва Шамсиддин аллакай ба пора кардани помидорам шурӯъ кард. Ва помидорро баъдтар мегузорем, Шамсиддин? Бале. Ба ҷои томат, не? Ба ҷои томат, бале. Мешавад, ки томати дигарам истифода бурд омода ё ки фақат бояд помидор истифода бурд? Асосан томат истифода бурда намешавад. Барои камтар сурх шудани хӯрок дусе дона помидор илова мекунам. Умуман, Шамсиддин, ҳаст ягон намуд хӯриш, ғизо, маҳсулоте, ки шумо бо он кор кардана бисёр хуш доред, ҳаст? Бо ҳамаш дар ман нест, ки ягон хӯрок ё ягон маҳсулот аз дигарон ҷудо кунед. Бале, ҳамаш хуб аст, ҳамаш. Болаззат аст. Хуб, бинандаи азиз, медонед, пора кардани Шамсиддина тамошо кардам. Барои чӣ мо наметавонем ин корро анҷом дода? Барое ки корчаҳое, ки дар хонаҳо ҳастанд, ҳамашон қариб ки кунд ҳастанд. Яъне маълум мешавад, ки барои ошпази хуб будан аввал бояд корди тез бояд дошт. Хел, Шамсиддин? Бале. Корд инҷо воқеан ҳам нақш бозӣ мекунад, маълум аст. Умуман, дар маҷмӯъ агар бигирем, барои тайёр кардани ҳамин ғизо чӣ қадар вақт сарф мешавад? 2 соат вақт. 2 соат вақт сарф Бале. мешавад. Яъне агар хоҳед, ки дар хона ин ғизоро тайёр кунед, 2 соат пештар ба 2 соат пештар не, 2-3 рӯз пештар ба Шамсиддин занг мезанед, то ӯ аз Хуҷанд меравад Душанбе ва барои шумо ин ғизоро тайёр мекунад. Хуб, помидорам баъдтар роли ворид мекунем, не? Баъди картошка помидор илова Аммо мекунем. Ҷавҳарие, ки шумо гуфтед, оли мо умуман ина на дар об тар кардем, ягон кор накардем. Ина дар об бояд тар кардем, чӣ кор кардем? Мешӯему, камтар зирбонида об мерезем. Ман дидам, ки шумо моша дар об тар кардем, аллакай тайёр аст. Моша тайёр карда, тар карда мемонем Аҳа. 20 дақиқа пеш аз илова кардан. Хуб, ман медонам, ки дар минтақае, ки шумо зиндагӣ мекунед, ба нишоло бисёр таваҷҷӯҳи бештар доранд. Инам тайёр мекунед, метавонед? Дар донишгоҳ кори курсии ман нишоло буд. Кори Нишоло курсиятон? Бале. Чӣ хел барои ман маъқул аст ҳамин гуна факултае, ки он ҷо кори дипломӣ, намедонам, дар бораи нишоло аст, кори курсӣ дар бораи ош бошад, масалан, бисёр аҷоиб аст. Ва ин фақат факултаест, ки Шамсиддин он ҷо таҳсил кардааст. Хуб, ҳолиам шумо ба он намак илова накардед, Шамсиддин, не? Не, намак дар Гуфтем, ки охир. баъдтар. Бале. Ва ин ба маззаи ғизо ҳеҷ таъсир намерасонад? Не, таъсир намерасонад. Хуб, асрори барои чӣ намакро дар охир илова кардан Шамсиддин гуфтанд ва ин вобаста аст ба ғизоҳои дигаре, ки мо камакак баъдтар дар ин ҷавҳарӣ пешниҳод мекунем. Масалан, шумо оли бисёриҳо моро тамошо карда истоданд, набираҳо, фарзандоншон мактабхон ҳастанд. Барои як хонандаи мактаб кадом ғизоҳо субҳ, шом, нимрӯзӣ, кадом ғизоҳо бисёр ба манфиат аст? Чӣ бидиҳанд ба фарзандонашон, чӣ тайёр кунанд барои онҳо? Барои наҳорӣ гӯем агар, панир, чизое ки гӯшти мурғ ба ҷои истифодаи колбаса ё сосиска истифода бурда мешавад. Барои истеъмоли насли наврас бисёр тухм истеъмол кардан ҳатмист барои пурра кардани ғизоҳои солеҳ. Хуб, Шамсиддин, аз тухм, ғайр аз тухма ҷӯшонидану бирён кардан, бо ягон чиз дигарам ҳаст, ки бо истифодаи тухм тайёр шавад? Бале, ҳаст. Ҳозир вақте ки шуд, ки картошка ва помидорро илова кунем, баъд Марҳамат, метавонем мо илова суҳбата мекунем? илова. Бале. Картошка ва помидор. Хуб, бинандаи азиз, тавре ки дидем, ҳамаи ин ғизоҳо, ҳам сабзиву ҳам картошкаву ҳам ғизоҳои дигаре, ки инҷо буданд, ҳам пиёз, як хел беза карда шуданд, майдак ва хурдакак ва чоркунҷа. Хуб, ва умедвор ҳастам, ки акнун як чизи бисёр, як ғизои бисёр ҳам серкалория ва ҳам ғизои бисёр хушмазза пайдо мешавад. Хуб, помидор, ки фикр мекунам, боиси камакак об гирифтани ин ғизо мешавад, камакак баъдтар илова мешавад. Ва ҳоло Шамсиддин аз ин ин иловаҳо, масалан, аз ине ки чанд иловаи дигар аз барги, масалан, ғор истифода набурданд ва ина фикр мекунам, ки камакак баъдтар шояд истифода мебаранд ва мо якҷоя хоҳем дид. Шамсиддин, назари шумо вобаста ба сиҳатии кӯдакон, вобаста ба, масалан, таъсири ғизо ба саломатии онҳо чӣ гуна аст? Мегӯянд, ки ғизое, ки, масалан, ё витаминҳо ё микроэлементҳо агар ба ҷисми кӯдак намерасад, қадаш паст мешавад, инкишофаш хуб нест. Аммо шуморо мебинам, ки қадатон ҳудуди 2 метр аст, Шамсиддин. Маълум аст, ки аз ин нуқтаи назар дар кӯдакиётон ягон мушкил надоштем. Тавсияи шумо ҳамчун ошпази касбӣ чи аст ба онҳое, ки мехоҳанд кӯдакошон қадбаланду солиму бардам бошад? Бисёртар ғизои солеҳ истеъмол кунанд. Масалан, чӣ? Тармева, сабзавот, гӯшт ҳатман ҳатман мебошад ва ғалладона бисёртар истеъмол бурдан, барое ки луби, мош? Бале, бисёр. Барои насли наврас, барои кӯдакон аз синни 10 сола гӯем агар, инкишофшон тезтар сар мешавад. Барои ҳамин бисёртар дар ҳамин синни сол буданашон бисёртар барои хӯрдани таваҷҷуҳи махсус дода шавад, барои ин ки ояндаи саломатии одам аз замин аз хурдӣ сар мешавад. Барои ҳамин аз хурдӣ бисёр хушрӯ хӯрдан накор, солеҳ хӯрокҳои ғизои солим. Ғизои солим бисёр истеъмол кардан накор. Дидед, бинандаои азиз, агар ворид мешавем ба дунёи ошпазҳо, як дунё гап, хабари навро шунидан мумкин аст. Масалан, хушноманҳо, шумо медонистед, ки барои шумо ғизои махсус ҳаст ва оё келинҳои шумо барои шумо тайёр мекунанд ё не? Ин ҷангандозӣ нест, ин фақат як ишора аст ба он ки, яъне дар ошпазӣ аз рӯи технология, ки мавҷуд аст ва Шамсиддин онро бароятон муаррифӣ кард, яъне ғизоҳои махсуси мулоимтару роҳаттаре ҳаст, ки барои онҳое ки камакак синну соли калонтар доранд, бисёр мувофиқ аст. Хуб, қариб тайёр шуд, ба фикрам. Қариб тайёр шуд. Акнун мо ҷавҳариро мешӯем. Хуб, инҷо тақрибан як коса аст. Як коса аст. Камтар аз як кило. 500 грамм. 500 грамм, ним кило аст. Ва мо мешӯем ва баъд идома медиҳем. То лаҳзае ки об дар ин ғизо бо номи ҷаварӣ меҷӯшад ва тайёр мешавад, мо меравем ба замини деҳқон ва хабардор мешавем, ки ин маҳсулоти тару тоза дар кадом шароит барои мардум пешниҳод мешавад. Гармхонаҳо дар Тоҷикистон бахши муҳими кишоварзӣ буда, асосан барои парвариши помидор, бодиринг, кабудӣ ва растаниҳои ситрусӣ, махсусан лимӯ, истифода мешавад. Дар ҷумҳурии мо гармхонаҳои муосир маъмуланд, ки ҳосилнокиро дар фасли зимистон низ таъмин мекунанд. Рушди гармхонаҳо ба амнияти озуқаворӣ ва содирот мусоидат мекунад. Ҳадаф аз сохтани гармхона ин барои афзоиши растанӣ муҳайё намудани микроиқлим мебошад. Микроиқлим, махсусан дар минтақаҳои дорои иқлими сард, барои фароҳам овардани сатҳи устувори намнокӣ, паноҳ аз шамол ва ҳароратҳои қулай хизмат мекунад. Мо, бародарон, гармхонаро бо роҳбарии падарамон бунёд намудем. Ин гармхона дар чор фасли сол фаъолият менамояд. Хеле хушҳолем, ки бо бунёди ин гармхона ҳам дар таъсиси ҷойҳои кории нав ва ҳам дар таъмини бозори истеъмолӣ бо сабзавоти тару тоза каме ҳам бошад, саҳми худро гузорем. Манфиатҳои гармхона асосан инҳоянд: имкони парвариши сабзавот, мева ва гулҳо дар тамоми сол, аз ҷумла дар фасли зимистон ва баҳор, ҳосили баланд, муҳофизат аз сармо, бод ва ҳашароти зараррасон, истифодаи самараноки замин. Гармхонаҳо имкон медиҳанд, ки аз як масоҳат чанд маротиба ҳосил гирифта шавад. Сифати маҳсулот: назорати беҳтари шароит боиси парвариши маҳсулоти аз ҷиҳати экологӣ тоза ва босифат мешавад. Дар гармхонаи мо ҳозир ҳафт то ҳашт намуди зироат парвариш ёфта истодааст. Мо маҳсулоти тару тоза ба даст оварда истодаем. Бо фарзандони мо иқдом гирифта истодаем, ки дар оянда мо бо ҳудуди ҳамин гармхонаи замонавие, ки мо сохтем, ҳудуди ҳамин зиёдтар кунем, мардум хизмати мо зиёдтар расад, ҷои корӣ аз ҷумла бисёртар мешавад. Аз нигоҳи тиббӣ ҳам гармхонаҳо бо маҳсулоте, ки тамоми сол он ҷо парвариш мешавад, манфиатоваранд. Барои рушди инсон, махсусан кӯдакон ва занон, қабули ғизои солим, тамоми сол бо витамину минералҳо таъмин будани организм ва гуногунрангии ғизо онҳо нақши муҳим доранд. Маҳсулоти кишоварзие, ки дар гармхонаҳо парвариш мешавад, имкон медиҳад, ки ҳамин мувозинат таъмин шавад. Хуб, бинандаои азиз, аллакай ним соат гузашт ва дар ним соат ғизо қариб ки тайёр шуд. Оби хунуке, ки мо илова карда будем ба ҷаварӣ, аллакай ҷӯшид. Ҳамин тавр нест, Шамсиддин? Бале. Ва ҳамон мош гуфтед, ки бояд кафад, ва ин тавр шуд. Кафидестай. То вақте ки ба мо даркор аст, хӯриши баҳорӣ омода мекунем. Хуб, марҳамат. Барои ин хӯриш ба мо щавель даркор аст. Умуман зеленое, ки дар фасли баҳор мебароянд: укроп, гашнич, шибит, пиёз. Пиёз, ҳамаша мегирем, калон калон реза мекунем. Ҳатман бояд калон калон реза кунем. Ин хӯриши баҳорӣ бо алафҳои щавель, алафи туршия. Бисёр ин салат бо витамин С бой мебошад. Баъд лимон илова мекунем, помидор, помидор, бодаринг илова мекунем. Салат бисёр салати витаминӣ. Ҳатман ин дар фасли баҳор тайёр мешавад. Умуман, фикратон дар бораи ғизоҳое, ки масалан хушк мекунанд, консерва мекунанд, фикратон чи аст? Хушк кардан ба тавре ки агар алафҳоя хушк мекунанд, баъд ба хӯрок илова мекунанд, ин беҳтар. Бисёр истифода мебаранд райҳони хушк, ҳулбаи хушк, ҳулбае ки дар баҳор аввал мебарояд, мегиранд, хушк мекунанд, баъд барои бисёр хӯрокҳо илова карда мешавад. Хуб, аз ширам ғизои бисёр тайёр мекунанд ва мо аксаран ширро субҳ истифода мебарем. Оё мумкин аст нимрӯзӣ ва бегоҳ ҳам онро истифода барем дар ягон шакл? Ширро дар тарафи шаб пеш аз хоб бештар зур мешавад барои истеъмол кардан, асосан барои кӯдакон. Шири гов ё шири буз? Шири гов. Ман медонам, ки шири буз хобовар аст ва хоба мегӯянд, ки роҳаттар мекунад шири буз. Ва ҳам панире, ки шумо дар оғози барнома гуфтед, ки як чизи бисёр муҳим аст барои организм, ва ҳастанд панирҳое, ки аз шири буз тайёр мешаванд. Ино фоидашон зиёдтар аст? Бале, мегӯянд, ки шири буз ба шири модарӣ бисёртар наздик аст. Наздик аст, бале. Наздик аст, воқеан. Бинандаи азиз, Шамсиддин барои мо ин салати баҳориро омода кард. Бинед, чӣ хеле аҷоиб аст. Ва Шамсиддин мегӯяд, ки аз калон ё хурд реза кардани ҳамин кабудиҳо ва маҳсулот вобаста аст маззаи он. Бале. Ин бисёр муҳим аст, ки калон бояд реза кунем. Калонтар реза кунем, маззаш дигар, майдатар реза кунем, маззаи хӯрок, маззаи маҳсулот, маззаи ҳар як сабзавот дигар мешавад. Инҷо равған ҳаст, инҷо оби лимӯ ҳаст, инҷо нахӯти сабз ҳаст. Хулоса, алафҳои зиёди табиӣ ва растаниҳои воқеан ё кабудиҳои воқеан шифобахш, ки фикр мекунам, як ба кас нерӯ тавон медиҳад. Ғизоам тайёр шуд, ба фикрам, не? Ғизо тайёр. Акнун ба он намака илова мекунем. Бале. Бинандаи азиз, мо аз аввали барнома, шахсан ман аз аввали барнома интизор шудам, ки кай Шамсиддин намакро илова мекунад. Мо одат кардем, ки ҳамчун дар зербак намакро илова кунем ва бо намак бипазад ва мегӯянд, ки ин бисёр бомазза меояд. Аммо Шамсиддин ин идеяро инкор мекунад ва мегӯяд, намакро баъди он ки мош мекафад, илова мекунем. Марҳамат. Баъд аз оне ки мош кафид, хӯрок ба шира шуд, хӯроки мо омода шуд, акнун мегирем, намакашро мекунем. Шумо бо чашм, яъне, чен мекунед, мепартоед, не, Шамсиддин? Бо чашм. Аллакай одат кардед. Одат кардем, бале. Мешавад ҳолатҳое, ки шур биёяд ё бенамак биёяд, не? Мебиёяд. Ҳаракат мекунем, ин ҳолат нашавад. Аввал камтар меандозем, баъд аз оне ки маззаи мечашем, баъд бо илова мекунем, агар зиёдӣ бошад. Хуб, зира. Зира ва мурчи сиёҳ. Мурчи сиёҳ. Бале, баъд лавровый лист. Ва барги ғор, лавровый лист. Ин баргҳо ҳам бисёр хушмазза мекунанд. Бале. Охирам ва онҳоро албатта хӯрда намешавад, лекин маззаи онҳоро, лаззати онҳоро дар ғизо фаҳмидан мумкин аст. Бинандаи азиз, умедворам, ки имрӯз мо як дунё гапу хабару як дунё асрори ошпазиро аз худи Шамсиддин Насриддинов шунидем ва умедворам, ки як ғизои болаззат ҳам тайёр мешавад. Ва ина ҳатман бо чака истеъмол мекунанд ва чака малакаи омода аст, хӯриши сабз омода аст ва фикр мекунам, ки нони бисёр хушмаззаи хуҷандӣ омода аст ва фақат мондааст нӯши ҷон кардан. Умедворам, ки шумо ҳам барои наздиконатон аз ин ғизоҳо албатта тайёр мекунед. Фикр мекунам, яке аз асрори бисёр аҷоиби ошпазҳо ҳамин чӣ хел ғизо кашидан аст. Ман ҳамеша ҳайрон мешавам, вақте ки чӣ хел ошпаз аз як кунҷи дег биринҷа мепартояд, аз як кунҷи дигар, намедонам, сабзира мегирад, гӯшта мегирад, мепартояд ва ин ҳамаро бо чашм чен мекунад ва ин бисёр аҷоибам аст. Хуб, ин ғизо ном дорад ҷаварӣ ва аллакай омода шуд ва барои ин тахминан 1-2 соат вақт меравад ва умедворам, ки кирои интизор шудан ҳам ҳаст, кирои интизорӣ ҳаст. Хуб, мечашем. Шамсиддин, чӣ гуфтед? Ман бесаброна интизор, ба хотире ки шояд ман бори аввал ин ғизоро чашида бошам. Мисли резашӯрбо, чизе монанд ба резашӯрбо, не ё не? Фақат онҷо ҷавҳарӣ надорад. Бале. Кани, бисмилла. Бинандаи азиз, ана ҳамин вақт вақти ҷамъбаст кардани барнома аст. Барои он ки ин ғизои бисёр хушлаззат аст, фикр мекунам, агар камакак дига хунук шавад, тавре Шамсиддин гуфт, ғизо агар аз муҳлати ва истифодаи саривақтиаш мегузарад, дига маззааш гум мешавад. Ва умедворам, ки бисёр ҷолибам ҳаст. Хуб, бинандаи азиз, «Лаззати хони диёр» ном дорад ин барнома ва умедворам, ки ҷолиб буд. Бо Шамсиддин Насриддинов, як ҷавони ҳунарманд, як ҷавони тоҷикистонӣ, як ҷавоне, ки воқеан дар чандин озмунҳои ҳам дохилӣ ва ҳам берунӣ, яъне ғизо ва лаззати ғизои тоҷикиро муаррифӣ кардааст барои ҷаҳониён. Ва умедвор ҳастам, ки маҳз ҳамин чиз дар қатори санъату ҳунару фарҳангу илму донишу китоб ва табиати зебои Тоҷикистон метавонад, ки барои ҷалби сайёҳон мусоидат кунад. Ва мо беҳтарин намунаи ғизоҳоро дорем, беҳтарин сарзамин, рӯзҳои хеле зиёди офтобӣ ва витамину микроэлементҳои хеле зиёд. Ва ман барои шумо самимона изҳори сипос мекунам. Саломат бошед ва умедвор ҳастам, ки корҳои шумо, кӯшишҳои шумо барои солимии ҷомеа, барои ғанӣ шудани дастурхони мардум албатта мусоидат мекунад ва бинандаҳои мо низ шуморо тамошо мекунанд ва аз шумо бисёр чизро меомӯзанд. Хуб, мо инҷо барномаро ҷамъбаст мекунем. Ташаккур мегӯям барои шумо, ки ҳамроҳи мо будед. Идомааш бозам ҷолиб мешавад. Шумо он вақте инро эҳсос мекунед, ки ин ғизоро бо номи ҷаварӣ дар хонаатон тайёр мекунед. Хайр, то суҳбатҳои дигар.